салому алайкум дӯстон ва тамошобинони азиз. Умедворам ки соз ҳастед, хуб ҳастед. Худоро шукр, мо ҳам созем, нағзем. Камтарак мазам нестай, овозом гирифтагиай. Тамошобинон аҳамият надие, ана духи дӯст медоштама гирифтам аз компанияи Фаберликай. Дӯстони азиз, и ҳар каталогда нархаш ҳар хел мебиёяд. Як каталог 3000 рубл, як каталоги дигаш 4000 рубл. И каталогда компания омада чӣ карда? Скидка карда 1700 намедонам 71 рубл буд. Ҳам хеле кори карда. Насиб кунад иншаллоҳ ҳозирҳоӣ мекунам, шумодам нишон метиҳам. Баъд дӯстони азиз, ана ин духиёи мардона аҷоиботай буш, ҳам стойкияй. Хай мегӯянд ки қимат беҳимат, чизи қимат гирифтӣ, ҳам хушрӯай, ҳам дар пули додагӣ ҷигарат намесӯзад. Ана кондитсионер для белья шумо ҳам бигиред, иншааллоҳ ки маъқул мешавад. И чияй? Рӯда нарак мебурояд, ҳар чиз мебурояд, рӯда меша ки рӯда тоза мекунад. 100% гарантиш қатъӣ. И скидка рафти сабак барои хидмат гирифтам маскаи рӯ. Ана дӯстони азиз, ҳозир ман чӣ гирифтам? Шумода ҳамаша нишон медиҳам. Инҷара камтар кушод кунем. Футболка гирифтам барои шавҳарам. Дига ай магазин харид намекунем. Аз компанияи Фаберлик харид мекунем. Шумодам тавсия метиҳам. Компанияи Фаберлик сари либос харира. Трикотажный джемпер длинным рукавам для мужчин. Ина духташ, качестваш, материалаш. Осиндароз. И футболкаҳоро барои бачаҳо ман гирифтам. Бачаи майда ким дар размериш набуд. Бачаҳои калоним размерашон калонтарай. И боша 152. Агар ки ши аҷаб хубе нашид, бо ягон каса падаркаш мекунем, меравам. Тухтошо. Хеле рисунка дорад. Пахтаи тоза. Иш боша. Дигар хел цвет. Шампасони хушрӯ. Материалаш пахта.
иш боша буруки джинс. И риштои ай тарафи дронше. Меша ки қайчиқати бибири партои иҷош қай нафасон хушрӯ пӯҷош. иш боша рубашка. ғафсаки хушрӯ барои зимистон пӯшиша. ишам бурука. دوستان عزیز иш камтар ҷомнитаре, иш камтар рӯшантаре. Дита буруки ҷинсе. анам хеле дӯстони азиз имрӯза хариди мо. дӯстони азиз чанд бор дар навурум гуфтам, бо мегӯм занҳои нозанин, занҳои меҳрубон, марҳамат, дар ҳамин рақамон занг занӣ, ҳамаи нозукиҳои корам мефаҳмонам. ҳар як кадоми мо мисол ай магазин рафта харид мекунем, харид накунӣ намешава. худ барои хона, худ мисол барои худат либоса, фарзандо мехарӣ. И боша мисол вақте ки кор мекунӣ, вақте ки иншааллоҳ ки дар корут пешравӣ шид, оили ки хуб мегирӣ, мисол ами продуксияра 20%, 26% шумода скидка мекуна компания. бо мисол барои мисол ина ман ҳамёра мефурӯшам, ай ҳамё мада фоида мемона. шавҳари ман мисол зубнои паста, шотка, мисол ҳам хеле чизо намехара. фоидаҳош мисол ҳамин расходи ҳам хеле чизо хонанда мешавад. хай 100 бор шигр чанд бор гуфтам оилам калонай. ами вақте ки ман кор намекардам, ай ашан харид мекардем. рости гап мо фақат харидмон калонай. ай магазинои пешхона не, мисол бозор мерем лимчиқати продукта мехарем, ашан мерафтем, мисол
як харидагим да 4 5 зубной паста мисол дигар чизора харид мекардам. бо ҳамиқати то рафтани дигармона хай мерасондем. Ҳозир боша компанияи Фиберлик заказ мекунам, мисол савдо мекунам. Фоидаш ана ҳамон зубной паста, шотка, мисол собун, шампун. хай касоне ки мисол расхочун калонай медонанд, мефаҳманд мара. анам хеле занҳои нозанин шумоам метавонед ки як мисол фоидаи хонатона роҳша биёвед. ана ҳамин рақамода занг бизане. ҳамаи нозукиҳои корам мефаҳмонам. агар ки шумо заказ кардан бухоҳед, ма дар номи худам заказ мекунам. шумо да 20-26% скидка қатӣ кадом шаҳре боша мисол доставка қатӣ роӣ мекунем. ҳазор раҳмати худо. то дӯстони азиз, ози духира ҳӯй мекунам. якҷоя буша мебинем ки чӣ хелай. қафасон духӣ як каталогда 4000 меояд, як каталогда 3000 меояд. ин каталогда компания скидка кардаг 1700, худо дурӯғ гум накунад, 70 чанд рубл гирифтам. ана иш боша чиай 1500 рублай. ира ин ростига боли истифода набурдам. иш буш маҳқулум шидак. чӣ ина уже камаш мондагиай. хостам ки бо як дайдига бигирам. ана ай иш гирифтам. ҳозир мебинем ки бӯи иш чӣ хелай. бӯи и даҳамӣ монандай, неким и камтар нежнитаре, и камтар тезтарай. буш ихе ҳардушу зилёни запах доранд. иш камтар тезай, иш боша камтар мулоимтар. хай духира вақте ки мешапӣ, мисол вақти шапидан як бо дора, бо камтар меса, бо буш дига мешава. чӣ хай ҳоли бо мебинем ки буш чӣ хел меша. и духи шапидандам як хел то ахирша як хел места. иш назар ба и камтар тезтар. хай иншалло ки маъқул мешава буш. буш бӯи алафи свежӣ, алафи тоза, ҳатто чӣ ки бигӯм ҳам хеле запах дорад. ишам неким хушро уже қариби тамом шудааст.
манам хе дӯстони азиз баҳри шумо навор кардам. Марҳамат. Касоне ки кор кардан мехоҳанд дар ҳамин навору занг бизананд. Ҳамаи нозукиҳои корро мефаҳмонам. дар командаи мо сол кор карда соҳиби маоши нағз мешед. Хайр дӯстони азиз, то наворҳои оянда дар амони Аллоҳ бошед.